Гӯштини миллӣ оинаест, ки мо таҳантанӣ ҷавонмардии хешро даро мебинем ва ин оина имрӯз бо шарофати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе роҳнамои мо дар аксои олам гаштааст, ҳам ба мо ва ҳам ба паҳлавонони мо зафар овардааст. Ин навбат хостем дар ин барнома бо котиби генералии Федератсияи гӯштингирӣ Абдулло Саидхоҷаев аз ин риштаи варзиш ва ҷараёни омодагиҳо оид ба баргузории дуюмин чемпионати ҷаҳон дар кишвари азизамон суҳбате дошта бошем. Абдулло, шуморо сараввал хайрамақдам мегем ва шоми шумо ба хайру шодӣ бошад. Бигӯед, ки имрӯз бо арзи вуҷуд доштани намудҳои зиёди варзиш мавқеи гӯштингирӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна аст? Аввалан, салому дуруди худро ба кулли бинандагони телевизиони Варзиш расониданиям. Ва имрӯз рушди гӯштингирӣ дар ҷумҳурӣ дар як сатҳи хеле хуб қарор дорад. Аз рӯи се синну сол варзишгаро тамринҳои худро пеш бурда истодаанд, чемпионатҳои се синну сол баргузор мегардад. Дар нақша чорабиниҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар якҷоягӣ бо Федератсияи гӯштингирии Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 24 мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ба нақша гирифтааст, ки ҳар яки онҳо пай дар ҳам баргузор гашта истодаанд. Мо шоҳиди он мегардем, ки дар мавсими баҳор мардуми зиёд барои тамошо кардани гӯштингирӣ ба саҳро мебароянд, унҷо паҳлавонон гӯштин мегиранд. Имрӯз аз ҷониби федератсия, ки шумо дар оҷо кору фаъолият мекунед, барои дар сатҳи намунавӣ ё дар сатҳи муосир пешкаш кардани гӯштингирӣ чӣ чораҳо андеша мешавад? Ягона мақсади федератсия дар он мебошад, ки хеле ки дар мусобиқаҳои расмӣ, ки аз рӯи тақвим баргузор мегардад, бо сару либоси миллӣ, бо қоидаҳои гӯштингирӣ баргузор мегардад, мақсади федератсия аз он мебошад, ки дар мусобиқаҳои маҳаллӣ, дар мусобиқаҳои давришона мегем, барои муаррифӣ намудани ин намуди гӯштини миллӣ ҳатман бо сару либоси миллӣ баргузор гардад. Аз ҷониби федератсия дар ҳар як чорабиниҳои деҳотӣ, ноҳиявӣ, маҳаллӣ сару либос тақдим карда мешавад ба роҳбарони тадорукот ва ба ҳар як мусобиқаҳои давришонагӣ аз ҷониби федератсия барои дар сатҳи касбӣ баргузор кардани ин мусобиқа аз 10 то 20 довар сафарбар карда мешавад, ки ҳақро ба ҳақдор расонанд. Хуб, як нуқтаи муҳими дигар дар он аст, ки имрӯз, ки шумо дар ин федератсия ҳастед ва мо шоҳид будем, шумо дар хориҷа, махсусан дар Швейтсария, яъне эътироф гардидани гӯштини миллии тоҷики гӯштингирӣ аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ва шинохтани намуди варзиш чӣ корҳоро ба сомон расонидаед ва ҳоло гӯштингириро ҷаҳониён чӣ гуна қабул кардаанд? Албатта, барои ҳар як давлату миллат намуди миллиаш дар ҷои аввал меистад. Ҳар як давлат кӯшиш мекунад, ки намуди миллии худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намояд. Ба воситаи варзиш метавонист давлату миллатро муаррифӣ кард. Хушбахтона, бо дастгириҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо дастгириҳои ҳамешагии муҳтарам раиси шаҳри Душанбе, Федератсияи гӯштингирӣ тавонист, ки ин намуди миллии аҷдодиро дар арсаи байналмилалӣ сабти ном намояд. То айни замон тавонистем, ки дар 74 кишвари ҷаҳон таъсиси федератсияҳои гӯштингириро диҳем. Таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон, ҳамун 70 кишваре, ки зиёда аст, барои гӯштингирӣ чӣ гуна аст? Оё шавқу рағбати паҳлавонони хориҷӣ ба ин намуди варзиш чӣ гуна баро назар мерасад? Чӣ хеле ки мо медонем, дар пеш моро дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ интизор аст. Мо аз рӯи дархостҳои фиристодаи давлатҳои хориҷӣ то айни замон 71 кишвари ҷаҳонро дархостша аллакай қабул кардем. Шумораи умумии иштирокчиён 276 нафар варзишгар, мураббӣ, доварро дар бар мегирад, ки фикр мекунам, як шавқ, як ҳавас ҳаст, ки онҳо барои ин намуди миллии мо, намуди аҷдодии мо Яъне ки ташриф меоранд. Имрӯз ҷомеаи ҷаҳон, махсусан варзиш чунин аст, ки намудҳои зиёде ҳастанд, шабоҳат ба гӯштингирӣ доранд. Масалан, гӯштини ҷудо аст, ки ҳоло аз рӯи қоидаҳои қабули қоидаҳои нав монанд ба гӯштингирӣ мешавад. Ҳамчунин намуди кураш, ки дар ҳамсоягии мо аст, ин ба гӯштингирӣ хеле монанд аст. Барои тафовут ё фарқият аз ин гӯштинҳо ва ба таври муосир ва бо ҳамун ҷузъиёти тағйироте, ки дар гӯштингирӣ аст, чӣ гуна метавонем мо имрӯз гӯштингириро дар ҷаҳони имрӯза барои ҷаҳониён бо қоидаҳои махсус пешниҳод кунем? Чӣ хеле ки мо медонем, гӯштини мо ҳарчанд таърихи зиёда аз 5000 сола ҳам дошта бошад, аммо дар арсаи байналмилалӣ аз ҳама гӯштини ҷавонтар ба ҳисоб меравад. Аз лиҳозе ки гӯштини ҷудо зиёда аз 100 сол мешавад, ки таъсиси мактабҳои ҷудо дода шудааст, ки 100 сол шид федератсияҳои ҷудо фаъолият мекунанд. Гӯштини ҳамсоядавлати мо кураш бошад, аз соли 1998 то ин ҷониб аллакай то бозиҳои осиёӣ аллакай ворид шудааст. А гӯштини тоҷикии миллии мо бошад, гӯштингирӣ аз соли 2022 дар арсаи байналмилалӣ сабти ном гардид ва шинохта шид. Чӣ хеле ки қаблан ҳам гуфтем, то айни замон 74 кишвари ҷаҳон моро ҳамчун соҳибнамуд ҳамин намуди гӯштинро мешиносад ва эътироф карданд. Як нуқтаи таърихӣ аст, вақте ки гӯштини ҷудоро ҷопониҳо барои ҷаҳониён шинос карданд, барои кишварҳое буд, ки имтиёз доданд, яъне дар мусобиқоти байналмилалӣ, дар қаҳрамонии ҷаҳон, то ин ки онҳо гӯштини ҷудоро аз худ кунанду рақобатпазир истанд. Манзур аз гуфтаи ман ё саволи ман ин аст, ки магар имрӯз барое ки мунтахаби Тоҷикистон дастаи пурқувват аст, барои кадом давлатҳо оё чунин имтиёзҳо аст, то ин ки онҳо ҳавасманд ба гӯштини миллии тоҷикӣ шаванд? Албатта, мо барои ҷалби варзишгарони хориҷӣ, барои ҷалби варзишгарони дохилӣ як мукофоти арзандае аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри Душанбе ба миқдори 400 ҳазор доллари Амрико, яъне ки ҷоиза гузоштем, ки ҳар як иштирокчӣ ғолиб ояд дар вазнҳои хеш то ҷои сеюм. Ба зами ғолибу ҷоизадорон боз ғолибони даставӣ ҳам тақдим карда мешаванд. Ин ҳама дастгириҳо, ин ҳама кӯмакҳо ба хотири ҷалб ва рушди гӯштингирӣ мебошад. Ибораҳои зебои тоҷикӣ имрӯз ба ғайр аз Тоҷикистон дар қаҳрамони ҷаҳон шумо дар куҷо шоҳид будед, ки садо доданд барои гузарондани мусобиқоти байналмилалӣ дар гӯштингириро ман назар дорам, ҳамон ибораҳое, ки гиред, истед, масалан, имтиёзҳое, ки барои паҳлавонон дода мешавад? Аз рӯи оморҳои гӯштингирӣ, айни замон мо дар 36 давлати ҷаҳон доварои байналмилалиро дорем. Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ зиёда аз 20 семинар дар давлатҳои хориҷӣ баргузор кард, ки аз дохили онҳо 36 довари дараҷаи байналмилалиро аллакай муайян кардааст, ки чӣ мусобиқаҳое ки дар қитъавӣ ё ки дар дохили ҳар як ҷумҳурӣ мешавад, мо аз давлатҳои наздик ба он давлат сафарбар менамоем. Мусобиқаҳои интихобии давлатҳо, яъне ки гузаронида мешавад. Аз ҷиҳати либос бошад, худи Федератсияи миллии гӯштингирӣ онҳоро ба сару либос таъмин мекунад. Махсус дар шаҳри Болонияи Италия семинари мураббӣ ва доварӣ баргузор гардид, ки 16 давлати Аврупо тавонистанд дар ӯ семинари омӯзишии мо иштирок намоянд. Дар Ҷумҳурии Исломии Эронам ҳамин тариқ. Бале, бисёр хуб гуфтед, ки имрӯз домани гӯштини тоҷикӣ, гӯштингирӣ аллакай ба Аврупо меравад. Аз нигоҳи шумо, коршинос, ки доимо дар ин сафарҳо ҳамроҳӣ бо мунтахаби Тоҷикистон ҳастед, бо коршиносони гӯштингирӣ ҳастед, кадом кишварҳо, ба ҷуз аз кишварҳои ҳамсояро ман дар назар дорам, кишварҳои аврупоӣ ё кишварҳои африқоӣ таваҷҷӯҳ ба гӯштин зиёдтар доранд? Аз рӯи дархостҳо ба мо зиёд дархост мешавад, махсус дар давлати Гурҷистон. Гурҷистон хеле гӯштини миллӣ рушд карда истодааст. Тиме ки сафарбар мегардад бар дуюмин чемпионати ҷаҳон, дар чемпионати аввалини ҷаҳонам бисёр як тими хеле хуб сафарбар намуд. Аз 11 мусобиқаи сатҳи байналмилале, ки Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ дар якҷоягӣ бо Федератсияи миллии гӯштингирӣ баргузор намуданд, тимҳои шинохта тими Гурҷистон мебошад, тими Олмон мебошад, тими Фаронса тими фаъол аст ва тими Камерун хеле як тими хуб дорад. Давлати Миср тими пурра ба ҳар як мусобиқаи мо сафарбар мегарданд. Баъзами тими Эрон, Афғонистон, ҳамсоя давлати мо Узбекистон хеле тим, Федератсияи Россия. Дар тими Федератсияи Россия қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Халмирзаев ҳузур дорад, ки Федератсияи Россияро муаррифӣ мекунад дар гӯштингирӣ. Дар тими Гурҷистон бошад, Залашвили Гела, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ, ки ба чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ сафарбар мегарданд. Хеле зиёд паҳлавонҳои шинохтаи ҷаҳон ширкат меварзанд. Яъне манзури шумо ба қаҳрамони ҷаҳони имсол аст, ки онҳо меоянд? Бале, мо аз он ифтихор мекунем, ки дар даврони истиқлолият ин намуди миллии аҷдодии мо дар арсаи байналмилалӣ сабти ном гардид ва зиёда аз 70 кишвари ҷаҳон ин намуди моро, яъне ки қабул карданд ва бо мо ҳамкорӣ карданд дар давлатҳои худ, чӣ бо иҷозати кумитаҳои миллии олимпӣ ва чӣ бо иҷозати кумитаҳои варзиш ва ба вазорати адлияҳои худ ин намуди моро, яъне ки иҷозат дода шуд, ки дар дохили ҳар як кишвар таъсиси федератсия дода шавад. Фикр мекунам, барои ҳар як фарди тоҷик имрӯз ифтихор аст, ки ин намуди миллӣ дар арсаи байналмилалӣ ин давлати азизи моро муаррифӣ менамояд. Дар асл, дӯстони азиз, вақте ки мо қаблан аз гӯштини ҷудо мегуфтем, баъзан усулҳое буд, ки аз пой доштан ва баъзан он қоидаҳое, ки ҳоло нестанд, ва ин рафта рафта ба гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ шабоҳат гирифт. Яъне ин аз он дарак медиҳад, ки поя ё ҳамон сутуни асосии гӯштинҳо ин гӯштингирӣ аст, ки ин бепардан мо инро мегӯем. Вале имрӯз талаботи ҷаҳони муосир чунон аст, ки мо бояд ҳарчи бештар кӯшиш кунем, то намуди тоҷикии гӯштингириро ба барномаи бозиҳои осиёиву олимпӣ шомил намоем. Абдулло, аз нигоҳи шумо, шомил гардидани гӯштингирӣ ба барномаи бозиҳои осиёӣ, ҳоло мо аз олимпӣ сухан намеронем, то куҷо имконпазир аст ва кадом корҳоро шумо ба роҳ мемонед барои ин? Чӣ хеле ки мо шоҳиди ҳолем, медонем, ки муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дархости худро ба Шӯрои олимпии осиёӣ пешниҳод кард, ки ин намуди миллии аҷдодии мо ба бозиҳои осиёӣ ворид гардад. Мақсади ягонаи федератсияи байналмилалӣ ҳамин мебошад, ки мо чӣ қадар зудтар дар давлатҳои Осиё иҷозатномаи кумитаҳои миллии олимпиро, яъне ки соҳиб гардем ва зудтар ворид ба бозиҳои осиёӣ гардем. Акнун мо ба қаҳрамони ҷаҳони имсола мавзӯъ бармегардем. Ҳоло дар ин ҷо суол барои шумо пешниҳод мекунам, Абдулло. Барои баргузории қаҳрамонии навбатӣ, ман шояд сол оянда бошад, соли пас бошад, барои берун аз кишварамон Тоҷикистон оё нақша доред шумо? Албатта, аз рӯи нақша чорабиниҳои Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ чемпионати ояндаро дар давлатҳои Аврупо баргузор карданем, албатта. Бубинед, домани гӯштингирӣ, яъне чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ нақша аст ё дар назар аст, ки солҳои минбаъда дар кишварҳои Аврупо баргузор гардад. Ҳанӯз норавшан аст кадом кишвар, вале дар назар аст. Аз рӯи пешниҳодҳо, аз рӯи дархостҳо, худи Гурҷистонам ба мо дархост дод ва худи Туркияам ба мо дархост дод, ки мо имконияти баргузории чемпионати ҷаҳони гӯштингириро дороем. Абдулло, дар ҳоле ки шумо Гурҷистон мегӯед, то куҷо назари шумо тими мунтахаби Гурҷистонам аз рӯи намуди гӯштини миллияш, яъне шабоҳат ба гӯштингирӣ аст, хеле пурқувват аст. Магар тими Тоҷикистон метавонад, ки муқобили чунин як тими пурқувват қувваозмоӣ кунад дар қаҳрамонӣ, ки ҳоло ки макон Гурҷистон шавад агар? Албатта, чӣ хеле ки мо медонем, боз такрорам шавад, гӯштини миллии тоҷикӣ барои ҳар як тоҷик ин як новобаста аз тамрин кардан накардан, ин як касаба аст. Ҳар як фарди тоҷик, боварӣ дорам, ки як қувваозмоӣ, як маҳорати гӯштингириро дорад. Албатта, Имрӯз паҳлавонони тоҷики мо ҳам ба мисли Шакармамад Мирмамадов, Комроншоҳи Устопирён, Шарифҷон Назриев, Ҳақназар Назаров, Муҳаммадшариф Наҷмуддинов, боварӣ дорам, ки баробари паҳлавонони Гурҷистон ки мубориза бурда метавонанд. Имрӯз аллакай Федератсияи гӯштингирӣ чеҳраҳои худро дорад. Қаблан дар гӯштини ҷудо ҳам буд, дар самбо ҳам буд, дар гӯштингирӣ буд. Ҳоло шумо чеҳраҳоеро мегӯед, ки ман вақтҳои охир мебинам, ба пуррагӣ дар гӯштингирӣ ҳастанд. Яъне ин чеҳраҳое ҳастанд, ки аллакай бигӯем, ки дастпарварони мактаби гӯштингирӣ ҳастанд. Бале, аз рӯи тартиб ҳар як давлат тими миллии худашро дорад. Ҳамин тариқ Федератсияи гӯштингирӣ ҳам тими миллиро интихоб кардааст аз мусобиқаҳои қаблӣ, ки онҳо сафарбар дар чемпионати ҷаҳон мегарданд, ва ба замми ин боз ҳамчун мизбон як тими иловагӣ дар мусобиқаҳои интихобӣ интихоб гардид, ки ду даста, ду тим метавонад Тоҷикистонро муаррифӣ намояд. Имрӯз барои интихоб кардани мунтахаби кишвар, барои пайдо кардани чеҳраҳои асил ё кашфи мунтахаби Тоҷикистон шумо чӣ гуна корҳоро ба роҳ мондед ва барои интихоби онҳо кадом василаҳоро пеш бурдед? Аз рӯи тақвими чорабиниҳои солона дар моҳи феврал чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ баргузор гардид, ки тими мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардид ва сафар ба ҳафтумин ҷоми муҳтарам раиси шаҳри Душанбе гардиданд. Ба ҳама тимо хабар додем, ки нафаре ки аз тими Тоҷикистон дар вазни худ мақоми аввалро ба даст меорад, роҳхати дуюмин чемпионати ҷаҳони гӯштингириро соҳиб мегардад. Хушбахтона, ду нафар паҳлавони тоҷик тавонист, ки дар вазнҳои худ мақоми аввалро гирад. Яке Ёсин Бобокалонов дар вазни то 65 килограмм, а дуюмаш бошад Муҳаммадшариф Наҷмуддинов дар вазни то 76 килограмм тавонистанд, ки дар вазнҳои худ ғолиби вазн гарданд. Барои интихоби дуюм боз як мусобиқаи интихобӣ ба худ барои дарёфти ҷоми устод Устопиров баргузор гардид дар вилояти Суғд, ки зиёда аз 250 варзишгар ширкат варзиданд ва аз рӯи шаш вазн мусобиқаи интихобӣ баргузор гардид. Тими дуюми Тоҷикистон, яъне ки, интихоб гардид, ки паҳлавонои шинохтаи Тоҷикистон, иштирокчии бозиҳои олимпӣ, иштирокчиёни бозиҳои олимпӣ Комроншоҳи Устопириён ва Мурод Акмалов, чемпиони ҷаҳони гӯштингирӣ Шакармамад Мирмамадов, Фирдавс Насимов, паҳлавони дӯстдоштаи мардумӣ, ва Исроил Раҳимов, паҳлавонҳои шинохта, яъне ки, роҳхат гирифтанд. Тавассути расонаҳо як акс пахш гардид, ки дар он ҷо мунтахаби кишвар аллакай ҳайаташ аниқ аст. Яъне ин нафароне ҳастанд, ки тасдиқ гардиданд ва роҳхати қаҳрамони ҷаҳони имсоларо пайдо карданд. Акнун дар ҳолати, масалан, мешавад, ки яъне ду тим аз кишвари мизбон ҳоло роҳхат ба ин қаҳрамони ҷаҳонро дорад, яъне тими асосӣ ва интихоб гашта, агар рафту барои паҳлавонони эҳтиётӣ, агар ин ҳолатҳое шавад, ки агар аз ин ду паҳлавон яке дар як вазн агар наояд, оё шумо барои паҳлавонони эҳтиётӣ низ ҷалб мекунед имрӯз нафароне? Албатта, аз рӯи тақвими низомнома боз мо тавонистем, ки чор ё панҷ варзишгари тоҷикро дар тими федератсияи байналмилалӣ ворид кунем, ки ба мисл аз ҳар як дастаҳои иштирокчӣ ба паҳлавонҳои шинохтаи ҷаҳонро вориди тими федератсияи байналмилалӣ кунем. Аз он ҷумла аз Тоҷикистон панҷ нафар вориди тими федератсияи байналмилалӣ гардид, ки онҳо ҳам метавонанд дар ин мусобиқа ширкат варзанд. Бисёр иқдоми хуб. Акнун меравем барои рамз, медал ва дигар анамун имкониятҳое, ки барои паҳлавонон аст. Ман дидам, нишонаҳо ё медалҳои зарини ва нуқрагину биринҷии қаҳрамони ҷаҳон бисёр хуб пешкаш мегарданд. Дар ин медалҳо чӣ таҷассум гардидааст? Албатта, то ҷое ман медонам, аз таҷриба мегӯям. Дар медали бозиҳои олимпӣ ин таҷассумгари як кишвар ва то куҷо мо метавонем, ки кишвари хешро, замини Тоҷикистонро дар ин медалҳо мо барои ҷаҳониён шинос намоем? Барои интихоби медалҳои чемпионати ҷаҳон гурӯҳи тадорукотии федератсия аз рӯи 5 намуд медал як намуди медали сатҳи байналмилалиро, яъне, интихоб намуданд ва аз нишони ҷумҳурӣ, яъне ки аз муқаддасоти ҷумҳурӣ. Хеле ки мо медонем, истиқлолият дар арафаи чемпионат, дар арафаи истиқлолият ки баргузор мегардад, ҳатман мо нишони истиқлолиятро дар медал насб кардем ва аз ҳами ин рамзи Душанбе дар худи медал, бале, албатта, сабт намудааст, ки дуюмин ду бор мешавад, ки Душанбе мизбони чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ мегардад. Аз ҳамин лиҳоз мо ҳам рамзи Душанбе ва ҳам рамзи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар медал насб намудем. Бинандагони азиз, дар ҳоле ки медали қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ таҷассум аз шаҳри дилрабои Душанбе ва аз хоку марзи ин кишвар мекунад ва ҳамчунин дар бар мегирад рамзи истиқлолиятро, мо аз қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, барои шумо сухан мегӯем. Абдулло Саидхоҷаев, котиби генералии Федератсияи гӯштингирии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин корманди Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, дар ҳузури мо шумо аст, ки мо суҳбат ба доираи гӯштин мегӯем. Абдулло, аз назари шумо имрӯз то куҷо гӯштингирӣ рақобатпазир гаштааст бо намудҳое, ки боло мо қайд кардем? Ман дар ҷаҳонро дар назар дорам. Миёни ин намуди намудҳое, ки монанд ба гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ доранд, ҳоло мавқеи гӯштингирӣ дар ҷаҳони имрӯза дар кадом сатҳ қарор дорад? Албатта, аз рӯи нақша, аз рӯи тартиб ҳар як федератсия барои муҳофизати варзишгарош, барои обрӯи варзишаш рақобат мекунад дар ҷаҳон. Федератсияи байналмилалии гӯштингириам барои нуфузи ин намуди варзиши қадима, яъне ки, ҳаракат карда истодааст. Ҳарчанд мо дар арсаи байналмилалӣ аз 3 то 4 сол аст, ки қадам гузоштем, хеле ҷавон ҳастем. Новобаста аз ҷавон буданмонам, аллакай мо дида истодем, ки паҳлавонони машҳури дунё ба ин намуди миллии мо, ба ин намуди аҷдодии мо хеле як шавқу рағбати зиёд доранд, чӣ аз лиҳози усулҳо бошад, чӣ аз лиҳози қоидаҳо бошад, чӣ аз лиҳози доварӣ бошад. Ба мо хеле муроҷиат мекунанд, ки ҳамин гӯштин дар ҳақиқат гӯштини паҳлавонӣ аст. Дар шаҳри Болонияи Италия рафтем, бо паҳлавонони итолиёӣ, бо паҳлавонони олмонӣ. Вақте ки баргузории семинар шуд, зиёд паҳлавонҳо ба мо муроҷиат карданд, ки чӣ қадр гӯштини зебо будааст, чӣ қадр гӯштине ҳаст, ки ба қалби варзишгаро бале, зиёд чӣ қадар ҳаракат кунӣ, ҳам қадар натиҷа нишон медиҳӣ. Яъне ки доваришам дар сатҳи хеле хуб қарор дорад, қоидаҳои доваришам, партофти усулҳо ҳам, ки ҳама аз, яъне ки, сари зону мегем, зону ки дар замин расид, истед. Ба ҳамин монанд бисёр гӯштини моро таърифу тавсиф. Дар асл, агар ҳар тоҷике, ки бохабар аст, дар як давра гӯштин гирифтааст. Ман фикр мекунам, ҳар нафаре, ки овони кӯдакӣ то бузургсолӣ расидааст, лоақал дар майдон, шояд болои сабза, чун мо менишинем, дар ин ҷо суҳбат мекунем, шояд дар кӯчаву дар паскӯча гӯштин гирифтааст. Вале имрӯз, яъне, вақти он расидааст, ки мо ин гӯштини аҷдодӣ, ин гӯштини суннатии худро барои ҷаҳониён шинос кунем. Дар пеш қаҳрамонии ҷаҳонӣ ё чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ аст, ки мо бо Абдулло Саидхоҷаев суҳбат мекунем. Ҳоло сатҳи омодагии мунтахаби кишвари мо дар кадом аст, яъне дар кадом сатҳ омодагии мунтахаби Тоҷикистон қарор дорад ва кадом машқҳои дастаҷамъиро шумо гузаронидед барои ин чемпионат? 2 рӯз қабл тими мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон барои машқи дастаҷамъона сарҷамъ гардиданд дар Донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ бо кӯмаки сармураббиён. Аз ҷониби раиси Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон Бегиҷонзода Лоиқ Бегиҷон ба кулли тими мунтахаб либосҳои гӯштингирӣ тақдим карданд ва бо тими мунтахаб суханҳо ва ваъдаҳо ҳам дода шуд, ки нафаре ки ғолиб меояд дар чемпионати ҷаҳон, ба заъми ҷоизаҳо боз ҳавасмандиҳо ҳам тақдим карда мешавад. Биёед, равем як лаҳза нигоҳе ба рамз ё ҳамун символ мегӯянд. Бале, ин рамзи боз қаҳрамонии ҷаҳони имсоларо шумо чӣ гуна интихоб кардед ва чиро таҷассум мекунад ин рамз? Дар аввалин чемпионати ҷаҳон мо аз бо маслиҳати мутахассисон бабри барфиро интихоб кардем, ки як ҷонвари нодир аст, ҷонвари ватанӣ аст. Асос ҳаминро интихоб кардем, интихоб шуд ва баргузор гардид чемпионати, аввалин чемпионати ҷаҳон. Дар дуюми чемпионати ҷаҳон бошад, мо хостем ягон ҷонвари дигарро пешниҳод кунем, лекин аз рӯи эълонияи Кумитаи муҳити зист мо шоҳид, хабардор шудем, ки ҳамин ҷонваре ки мо қаблан символи мусобиқа интихоб кардем, ҳамин ҷонвар рӯ ба нестӣ рафта истодааст. Дар эълонияи Кумитаи муҳити зист мо иро хабардор шудем. Боз ба хотири ҳифзи ҳамин ҷонвари нодир дуюм маротиба дар дуюмин чемпионат ҳам ҳамин бабри барфиро символи мусобиқа гузоштем, ки аз ҷониби шаҳрвандон дастгирӣ ёбаду рушди ҳамин ҷонвари нодир зиёд гардад. Агар, бинандаи азиз, шумо таваҷҷӯҳ карда бошед, дар шикор бабри барфӣ ҳатто аз баландиҳо ҷаҳиш мекунад ва сайдро дар фазо медорад. Чӯ боли уқобон мегӯем, ин навбат акнун чӯ ҷаҳиши бабри барфӣ мегӯем, аз болоҳо, аз баландиҳо ба замин меоранд. Абдулло, то куҷо шумо ба ҷаҳишу ба ҳамон сайди ё шикори паҳлавонони тоҷик боварӣ доред? Ҳоло мо аз бабри барфӣ ба баброни асили тоҷик, паҳлавонони кишвар меравем. Албатта, мо аз тими мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон боварӣ дорем, ки ба мисли аввалин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ғолиби вазнҳои хеш мегарданд ва ин парчами давлати азизамонро парафшон мекунанду суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистони мо танинандоз мегардад. Акнун умедҳои накӯе ки мо дар ин ҷо бо Абдулло кардем, ҳоло меравем як лаҳзаи дигар ба қаҳрамони ҷаҳон. Таваҷҷӯҳи мухлисон ба ин намуди варзиш чӣ гуна аст? Аз таҷрибаи порсолае ки истиқбол гирифт, яъне Душанбе мизбони ин қаҳрамонӣ гардид, ҳатто дар ҳамин маҷмӯаи варзишӣ ҷои нишаст набуд. Имсол аз анамин чорабариҳое ки шумо доред, доред, таваҷҷӯҳи мардум нисбат ба ташриф дар чемпионати имсола чӣ гуна аст? Аз рӯи шабакаҳои иҷтимоӣ бигирем, хеле зиёд саволҳо мешавад. Вақте ки мо ягон наворро барои даъвати мухлисон, барои маълумоти мухлисон аз наворҳои чемпионати ҷаҳон мегузорем, дар комментариҳо хеле зиёд кай баргузор мешавад, дар куҷо баргузор мешавад, ворид шидан ройгон аст ё ки бо чиптаҳо аст. Албатта, ройгон аст, ворид шидан ройгон аст. Ба саҳми мухлисон мерасонам, ки воридам ройгон аст, лотареяи бурдноки 20 айфони 17 Pro Max ҳам ройгон аст барои мухлисон. Барои илҳом ва рӯҳияи мухлисонро баланд кардан, шод кардан аз ҷониби раиси федератсия 20 айфони 17 Pro Max барои мухлисон гузошта шудааст. Дар асл мо мебинем, ки Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон имрӯз баробари роҳбари кордон оқилаш ин намуди варзиш рушд мекунад. Таваҷҷӯҳи бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳим аз ҳама қудуми мубораки Пешвои муаззами кишвар дар аввалин қаҳрамонии ҷаҳон барои мухлисон чӣ гуна як шавқу рағбат овард ва ташрифи муҳтарам раиси шаҳри Душанбеам, яъне имрӯз таваҷҷӯҳи мардумро ба ин намуди варзиш зиёд мегардонад. Абдулло, боварӣ дорем, ки ин мусобиқот, аниқтараш чемпионати ҷаҳони имсола, аз чемпионати соли гузашта болотар мегардад ва умед дорем, ки ин навбат домани гӯштингирӣ Берун аз Тоҷикистон мешавад. Бале, барои рушду нумӯи ин намуди миллии аҷдодиамон Федератсияи миллии гӯштингирӣ бо дар якҷоягӣ бо Кумитаи миллии олимпӣ, бо Кумитаи забон, бо Академияи илмҳо ва Кумитаи кор бо ҷавонон, мутахассисон, Донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дар якҷоягӣ 56 усули гӯштингириро бо номи тоҷикӣ, яъне ки номгузорӣ карданд, ки метавонанд минбаъд паҳлавонҳо на ин ки подхват с колениву кузучи бигӯянд, бо номи тоҷикӣ аслӣ ин усулҳоро такрор кунанд ба номи тоҷикӣ. Тӯли 3 рӯз, аниқтараш таърихи 14-ум конгресси байналмилалӣ ва 15-16-ум бошад. Мухлисони азиз, қаҳрамони ҷаҳон пешкаши шумо аст. Биёед дар якҷоягӣ ва ҳамчунин телевизиони Варзиш пахши мустақими чемпионати ҷаҳони гӯштингириро манзури шумо мегардонад. Шарҳи ноби тоҷикӣ, ибораҳои миллӣ ва муҳим аз ҳама намуди бобоиро бо ҳам тамошо мекунем ва барои ҷаҳониён нишон медиҳем. Тоҷикистон ба пеш! Хайр.